ҳунарпешаи шинохтаи Тоҷикистон, натоқ, журналист, коргардон Тахмина Раҷабова 29 июни соли 1982 дар шаҳри Душанбе дар оилаи хизматчӣ таваллуд шудааст. соли 2006 шӯъбаи магистратураи донишкадаи андоз ва ҳуқуқи Тоҷикистонро хатм кардааст. соли 2020 курси омӯзишии радиои телевизион ва ровигии мактаби Останкиноро хатм намуда, соли 2021 институти давлатии умумирӯсиягӣ кинематографии курси олии омӯзиши кино ва телевизионро хатм намудааст. соли 2006-2019 дар муассисаи телевизиони Сафина ба ҳайси натоқи забони русӣ ахбори мустақим мехонд. аз соли 2007 то ин ҷониб дар зиёда аз 25 филм нақш офарида дар 16 тои он нақшҳои асосиро бозидааст. аз ҷумла зистан мехоҳам, як рӯзи баҳор, умеди охирин, баррачаи хаёлӣ, духтар, обори сангин, шаби хунин, соҳил, дунболи афсона, марде дар орзуи зани панҷум, паймон, асрори хуфта, 12 соли интизорӣ, мофаттиш, сайёра ранги васф мекунад. то ин ҷониб ба ҳайси коргардон фаъолият намуда дар ду филми кӯтоҳмуддат соли 2020 дар Спарринг сабқат ва соли 2021 дар филми Худро фиреб бидеҳ коргардонӣ намудааст. дорандаи ҷоизаи фестивали 44-уми байналмилалии филмҳои ҳинд барои иҷрои нақш дар филми Марде дар орзуи зани панҷум, оиладор, соҳиби ду фарзанд. قدر تالاری بر هوا عبدالربی کجا باشد؟ حالا نامده است. خوب تا آمدن عبدالربی من یک بار وزنم رو میسنجم. آسان تحمیل بونو آسان. سلام علیکم. شما دید رحمت. با برنامه ورزشی قویتن و با تالاری ورزشی پروفیت. سلامت باشین، تشکر برای دعوت. میگم این ترازوتون با فکرم که ویرون است. ویرون است چی؟ من از سحر وزنم دیگه بود. از وزن شما دیگر بود. اینجا اومده با فکرم یک کمتر زیادتر نشون داده است. کم، من فکر کردم کم نشون داد یا اینکه زیاد. کمتر زیادتر نشون داده است. اکنون شما امروز در برنامه ورزشی قویتن مهمان هستید و در جریان تمرین ها ما کوشش میکنیم که شما با تمرین ها با آنمون حرکت های ورزشی یعنی باز خود رو قویتر، جسورتر، نیرومندتر حس کنید و برگردید به ترازو و آنمون وزنی که کمتر زیاد بودید ترازو رو چیکار کنیم؟ ترازو رو یا عوض میکنید یا اینکه همین وزن رو عوض میکنید؟ وزن رو عوض میکنید. سلامت باشید. سلام یگان عزیز. این شو برنامه ورزشی قویتن است که امروز منظورتون میگردونیم. مهمان برنامه ورزشی قویتن نطق، حقوقشناس، ژورنالیست، کارگردان، هنرپیشه شناخته جمهوری تاجیکستان تحمینا رجبова. بار دیگر سپاس و شما که تکلیف ما رو پذیرفتید و در برنامه ورزشی قویتن شرکت می‌ورزید. سلامت باشین. رحمت برای دعوت. خودتون اشکالی است می‌کنید وقتی با تالار در وارد شدید؟ یک احساسات فرا میگیرد و مثل میگن که یک ذره ادرنالین بلند میشود و یک ذره سیروتونین هم پیدا میشود. حس میکنی که حرکت چقدر زیادتر کردن در کار است به خاطر مشق باز هم یعنی تمرین از زیادتر کردن در کار است که اگر امروز 4 تا باشد فقط 10 تا شود. بهترین تشکر. یعنی شما مثل نابغه‌های ورزشی محمد علی، مایک تایسون، حسین بولت و دیگر نابغه‌های یعنی جهانی تحمینا ورزش تحمینا رجب و شما نیز ببینید 5 تا دیگر رو کردید 10 تا 20 تا زمش آسان. یک مسئله دیگر شما با سمت چپ رو این بسیار مفید است در برنامه ورزشی قویتن چون شوخی، حجم و لحظه های تمرین های ورزشی یعنی شما برای ما بسیار مفید است و برای بخصوص تماشابینان شو برنامه ورزشی قویتن و تلویزیونی ورزش. راست. شما این خیلی حرکت کردید فکر می‌کنم یگان نوعی ورزش چند خب باز بود نکرده بودم. کنی بیا یک جای رویم. یعنی این حرکت ها رو شما در نوعی ورزشی تایکواندو. بله.
тайквандо. Аммо чуноне ки мегӯянд, это было давно и неправда. барои чӣ? Бибир, бигзор мардум фаҳманд, мухлисон донанд. Амин мушакҳо як чизи аҷоиб аст. Шумо ки худ устоди ҳамин кор ҳастен медонед, мушакҳо ҳамаи чия ёд дар ёдашон мегиранд, яъне мегӯянд памят. хотираи, яъне бале. Ва солҳо гузарад ки ҳамин мушакҳо ҳамин чиза ёд доранд. Ва агар ман тайквандо соли 2004-2005-2006 машқ мекардам, яъне 2 сол машқ кардаги ҳастам. Ҳаминам барои он не ки ягон ҷоиза гирам ё ин ки дода шавам ба машқ. Не, рост. Яъне ки як чизе буд ки ҳама қадар ҳавас кардам, ҳамин тайквандоро дӯст доштам ва устодое ки мана дарс дода буданд, Далер Тюряев, Фурқат, бале, акай Фурқат, Сабуним мегуфтем, Сабуним устод. Бале, рост. Зал медаромадем, устод мегуфтанд ки ин аллакай маънои ҳамин надошт ки аз ҳамин аллакай баҳогузорӣ мекарданд ки ту ба машқ ба кадом ҳолат даромада истода, яъне ки мехоҳӣ машқ кардан ё не. Хуб 2 сол тамрин кардам, ҳамин тамрини тайквандо ва қавитарам шудам ва бисёр чизо ёд гирифтам. Яъне худро муҳофизат карданро ёд гирифтам. Дар кӯча ягон ҳолат рух надод? 1-2 бор шудаги буд. ҳаминам хеле стойка кардаги буд. Дигар поён нафароред, ҳама хеле истед то охири барнома. албатта ки зан чанд қадаре ки кӯшиш накунад, албатта зан аст, маҳин аст ва ҷои зан дар ҷомеа ин хел истодан нест. Ин позитсияи мард ҳаст. Аммо вақте ки як зан худаша муҳофизат карда метавонад, хеле хуб аст. Албатта. Ман бисёр аллакай бинед боварӣ комил ҳосил шуд ки шумо дар ҳақиқат ман 2 қадам дигар масофа гирам, чунки ташаккур. Не. Ман мефаҳмам. Баъдан телевизион кор даромадам ва телевизион ҳамин қадар вақти зиёда мегирифт ки аллакай ба тайквандо профессионалӣ машқ кардам ва дигар вақт намонд. Яъне шумо ба таври касбӣ натавонистед? Натавонистам дигар не. Баъд бас кардам. Лекин агар ман мураббии шумо шудам, 2 сол не, 3 сол, 4 сол, 5 сол, 10 сол шуморо маҷбур мекардед тамрин мекардед ба чемпионати ҷаҳон, ба мусобиқаҳои байналмилалӣ шуморо сафарбар мекардем, шумо ҷоизадори чемпионати ҷаҳон мешудед. Яъне шояд агар журналист намешудед, шояд қаҳрамони ҷаҳон оид. Ман аз худ 100% боварӣ дорам ки агар ман ҳамин чизро касби худ интихоб мекардам, нақша мемондам дар зиндагӣ ки ман ҳамин қадар ҳаракат карда тайквандаистка мешавам, ман аз ин уҳдаи кор мебаромадам. Чун аллакай ман медонам ки аз уҳдаи ҳамаи кор мебароям. Боло низ метавонед, чунки бинед дасту, қомат, ҳаракат дар ҳолати муфид қарор доранд. Акнун бегони азиз, мо каме суҳбат кардем дар оғози барнома ва мегузарем ба обутоби бадан, барои гармшавии бадан, то ки мо ба 4 тамрине ки дар пеш гузоштаем, яъне омода шавем ва тамринро бо Тамина Раҷабова яъне гузаронем. Шабакаи тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Мегузарем ба тамрини бадан. Хуб, акнун нагони азиз, боз бармегардем ба барномаи қавитан Тамина Раҷабова. Тамина акнун маълум аст ки аз ҳамон шӯхиҳояш, аз ҳамон ҳаракатҳои варзишаш, аз чеҳраи болида кушода, пас маълум мешавад ки сахт омода аст. Тамина ҳамтар не? Миёни ҳунарҳои зиёди Тамина натоқӣ, журналистӣ, шиносии модар, катбонии хонадон, варзиш чӣ ҷойгоҳе дорад? Яъне боз ҷиддитар, чуқуртар дар ин масъала суҳбат мекунем. Варзиш. мехоҳам ки дар ҳамин масъала қавитар суҳбат кунем, ба хотире ки барои занҳои тоҷик ҳамин чиз мотиватсия мегӯянд, мотиватсия шавад. Масалан, бисёри нафарое ки аз инстаграми ман медонанд, ман баъди таваллуд кардани фарзанди дуюмам, писари дуюмам 100 кило шудагӣ будам. 105 кило. Ва барои як зане ки 15 сол зери эфир, яъне ки зери дидани чашми миллионҳо нафарҳо, яъне мардуми тоҷик, ва вақте ки ҳамин гуна зан яке фарбе шуда мемонаду 110 кило шуда мемонад, ин бисёр вазнин аст. Ва шумо худатон метавонед бубинед пештара тахминае ки баъди таваллуд кардан буд ва мисол ҳозира як барнома ҳаст дар YouTube, ёдгор аз ман интервю гирифтагӣ аст. Дар ҳамунҷа ман шиштагӣ ҳастам, ҳамҷа 6 қават аст, мана инҷа мана шикам буромадагӣ ва инҷо ҳама мана ҳамин қадар фарбе. Модарам мегуфтанд ки ҳамун лаҳза мегуфтанд ки
охе ту барои чӣ қадар худата азоб додасти? Ту таваллуд кардӣ, яъне иҷозате барои худат ки фар бебошӣ, ту фарзандата шир медиҳӣ, ту фарзандата ба воя расонда истодаӣ. Охе ҳеҷ гап не. Ман бошад не, чӣ хел, ман фақат харобак будам, ман фақат 70-65 кило будам, ман ҳама вақт дар эфир ҳамин гуна химчамиён, ғунчадаҳон. аммо ҳозир бошад ман дар оина худам мебинам қабул кардан наметавонам ва ин ҳам хуб аст, ба хотире ки ман иҷозат намедодам дар худам. Баъд халиҷон 6 моҳа буд, оста оста сар кардам аз машқ кардан, яъне тамрин кардан дар як фитнес центр ва ҳамин ҳам кори нодуруст буд. Медонед барои чӣ? Ман барои занҳо гуфтан мехоҳам ки дар лаҳзае ки баъди таваллуд кардан ба тифли майдаашон шир метиҳанд, яъне шири модар, ҳамин кор умуман туғри нест. Ба чӣ хотир? ҳамун гормоне ки вырабатываться мекунад, яъне пролактин баланд мешавад ва ҳама ба шири модар меравад ва дар ин лаҳза модар худаш нотоб мешавад. Нотоб ба кадом маъно? Асабӣ. Якбора аз асабӣ ба ман намедонам як стресси баланд, яъне паланг аст, ку паланг дар мехона паланг мепара. Он хеле паланг мешавад. Албатта садои хушхарош мешавад, асабонӣ мешавад. Ҳамин ҳамаш аз пушти ҳамин будааст ки дар ҳамун ҳолати баъди таваллуд кардан шири ки ҳамин метиҳӣ, пролактине ки баланд мешавад аз машқ кардан ҳамин туғри набудааст. ва вақте ки ман пеши духтурам рафтам, гуфтам ки ман намефаҳмам барои чӣ ман дар ин ҳолат ҳастам. Ман ё бояд бас кунам шир додана, ё бояд ки як хеле кунам ки асабам соз шавад. А вақте ки ту фарзандата шир метиҳӣ, ҳар хел дору хӯрдан мумкин нест, ба хотире ки аз шир мегузарад. Баъдам чӣ шуд? Баъдам ба хулосае омадем ки машқа мемонем то як андозае. ҳамон лаҳзае ки ба хулосае омадем ки шир додан бас аст, яъне расидем ба ҷое ки кифоя, ҳамон лаҳза аз паси машқ мешавем. Тамрин шудем. аммо то ҳамина ман асаби худам бекор карда ҳамин чиза нафаҳмидам, дарк накардам. барои ҳамин қадар имрӯз барои занҳои тоҷик гуфтан мехоҳам ки вақте ки шумо таваллуд мекунед, иҷозат диҳед як соли аввал барои худатон ҳамун модар будана ҳис кардан. Яъне ки ором бошед, 100 кило мешед, 150 кило мешед, оста оста мерад. Яъне худ ҷӯ ба ҷо мешавад. Албатта. Бале, ана акун баъде ки аллакай ҳама ин кор тарзи шакли дурустиша гирифт, ба роҳ мондем. Халиҷон калон шуд. Албатта ки машқа сар кардам, албатта ки хӯрдана нигоҳ кардам ва оста оста мана имрӯз пеши шумо тахминаи қариб пештарам. Қариб не, аллакай кулан 6 кило зиёдӣ на ин тараф мерад, на ин тараф. 6 кило камтар. Бинед. Не, ман фикр мекунам ки аллакай шумо бинед ҳаракат мекунед ва барои ба хотири муқоисаҳои шумо, ба хотири заҳматҳои шумо ин қадар ҷасорату матонату ин қадар ғайруриро сарф кардеду худро масалан имрӯз тахмина Раҷабова бинед, юнес мекунед, суръатро баланд мекунем. Медавем. Ман саволҳои бисёр ҷолиб бисёр дорам. Аз ҳамин хотир ман мехоҳам ки як бори дигар мухлисони Армаи Маши Қавитан ва телевизиони варзиш бинанд ки Тахмина Раҷабова баъд аз вазни 102 килограмм акнун ҳаракатҳояшон чӣ гуна аст? Албатта не, ман худам мебинам хурсанд мешавам. Мана биндан, мана инҷоя бин, аллакай хеле хароб шудааст. ҳатто дар вақти давидан ҳаракат ҳамин нест. яъне ҳаракат бибинед, бо поён низ ҳаракат мекунед, маълум аст ки формаи варзишиятон хуб аст. шуд? Хуб. худатонро хуб ҳис мекунед. каме суръатро паст мекунем. Суръатро каме паст мекунем. Тахмина як қиёси дигар ва баъдан мегузорем ба тамрини аввали барномаи Маши Қавитан. шумо доир ба яъне хулоса бароварда, яъне аллакай шумо мисли духтур, мисли як мутахассис хулосаи аниқи дақиқи худро баровардед. Ман умуман диета намекунам. ҳамаи чиз мехӯрам, фақат ҳамуна ҳисоб мекунам. Меъёр. Бале. Ман аллакай медонам ки дар таваққи ман 150 грамм ҳаст ё ин ки 200 грамм аст. Аллакай чашми манам намедонам. Шояд дар хона пинҳонӣ 200-300 то 1 кило. ин ҳам рост. Абдураби вақте ки агар масалан ҳамун рӯза килокалорияи ман, яъне калорияи ман агар ҳамун рӯзааш зиёд шавад, чӣ кор мекунам? Фардо разгрузочный день. ин маънои надорад ки ман кефир ба мешинам. Не, ҳамун рӯз ман калорияма пасттар мекунам, яъне пагош.
тамрини аввали барнома бошад қавитан ин дар яке аз таҷҳизотҳои бадансозӣ ин толор яъне профит ба нақша гирифта шудааст ва ҳамакнун тамрини аввалро ман медонам ки аллакай шумо пайхас бурдед қомат рост мешавад ҳамина масалан 2 давр то 12 то 15 маротиба чӣ кор мекунем иҷро мекунем ва масалан ҳозир агар ман 50 кило монда бошам даври дуюм то 100 то 150 кило шумо агар омода бошед оҳо акнун ягони азиз тахмина ба майдон мебарад вазни 50 кило вазни 50 кило 55 кило тахмина рафтем тахмина шумо 50 кило не видед ҳозир зам мекунем шумо саросима нашавед мо зам мекунем яъне 12 маротиба даври якум иҷро мекунем ин бештар чӣ хел худатон ҳис мекунед барои тахтапӯш мушакҳои шонаҳо хеле хуб равона карда шудааст боз хиста шумо хулосаи худро мегӯед чанд шуд рости ҳисоб накардем айсар 1 2 3 ҳамин хел ҳамин ҳунармандое ки мебиён ҳамин калимаро дӯст медорам ки ман намедонам ҳисоб накардам ҳамин хотир шуд фикр мекунам шуд кифоя ҳаст тахмина 30 маротиба аллакай иҷро кардем шумо бовар кунед варзишгар будед кам шумо варзишгари касбӣ тарзи бинед иҷрои масалан ҳаракати рости зери масалан қафаси ношонаҳо ба самти тез бароварда шудан яъне бештари одамоне ки тамрин мекунанд одатан шонаҳо ба поин фароварда шуда иҷро мекунанд шумо қоматро рост гирифтед шумо мана ба чашми кам набинед шумо мана ҳамчун ровӣ медонед яъне ҳамчун актриса лекин зиндагӣ паси кадри мана ба чашми кам набинед мана акнун чаро тахмина мегӯям азиз чаро тахмина натоқ яъне корманди андоз нею ҳуқуқшинос нею натоқ ва ҳунарпеша шуданд яъне савол чунин аст мехоҳем посух бидиҳем баъзе вақт ҳамин хел мешавад ки ту як касби дигарро интихоб мекунӣ мехоҳӣ ба ҳамон роҳ ба ҳамон равия равӣ аммо аз ба ҷои ту интихоб мекунанд яъне аз ба ҷои ту ҳаёт зиндагии худованд интихоб мекунад ва туро ба дигар касб равон мекунад ва ин ҳам барои инсон хуб аст ва вақте ки ман ба телевизиони Сафина ба ҳайси ҳуқуқшинос омадам ёрдамчи ҳуқуқшинос не ёрдамчи ҳуқуқшинос ва то ҳамун штат мегӯянд то ҳамун штата боз кардан ман каме дар телевизион ҳар гуна корҳо яъне ки кӯмак мекардам дар обши адил ягон мактуб ягон чиз ва ҳамин устози ман Насиба Гулямова ҳамуно мана дидану ҳамуно боз кардан ҳамин ҳунара дар ман дар ҳамин лаҳза ҳамун гапи гуфтагем ки аз ба ҷои ман интихоб карданд яъне гуфтанд ки ҳамин касб аз уҳдаи ҳамин касб ту хубтар мебароӣ вақте ки ман ҳуқуқшинос кор мекардам ногуфта намонад бисёр касо шояд надонанд ман то аъзои адвокатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рафта будам яъне ман удостоверение доштам ман адвокатӣ кор мекардам то телевизиони Сафина ман метавонам тамринҳоямро иваз кунам ман метавонам тамринро иваз кунам тамрин намонам умуман медонӣ ҳамаш хуб аст аммо дар ҷавонӣ аз пушти ҳамин характери ҷавоно мо камтар тезтарем ку дар ҷавонӣ аз пушти ҳамин ҳуқуқшинос кор кардан бароям нагуфт чун ёд дорам дар зали суд будам ҳамчун стажёр дар пеши устодам шиштагӣ будам ва устодам корро нишон медоданд ва вақте ки ҳамин процесс рафта истодааст судя чӣ гапе гуфтам ки ман аз ҷом хестам гаштам ки муҳтарам судя гапи шумо нодуруст аст устозам ҳамхе нигоҳ кард мана гуфт шин гуфтам не ман рост гуфта истодам ку устодам кашидан ман шиштам мо фаҳмидам ки кори ноҷое кардам баъд аз ин баромадам ҳамун судя мана дар коридор диду гуфт ки шумо ба ҳоли хеле барвақт аст адвокат шудан шумо ягон касби дигарро интихоб кунед ва ҳамин лаҳза ҳаёт худаш ҳамин хеле рафт ки ман баъд баранда яъне ки натоқу журналист ва барандаи шоуҳо шудам ҳамин хеле ҳатто бинед дар ҷараёни коратон зуд тағйир ёфт шумо зуд ба натоқи журналистӣ яъне ҳунар ки буд истеъдод ки буд ман намедонистам ҳамин истеъдод хоб буд дар тасаввури худатон набуд ки шумо ҳунарманд мешавед хайр дар мактаб ҳамун саҳнача месохтем ку дар ҳамун мактаб дар саҳначаҳо ҳама вақт ман олӣ будам фақат баромаду аз пушти ман синф фақат ҳамун ҳама кор ба ман
чусту чолок будам. Лекин ман намедонистам ки ҳамун истеъдод аст. шумо ҳамун дар суд ҷараёни аллакамна истифода будем. истифода будед инҷо бинед чӣ гуна ҳасан бисёр олӣ таҳмина биед як маротиба дигар як даври дигарро иҷро мекунем тамринро баъдан мегузорем бар яъне давоми суҳбатамон акнун бинагони азиз ман дар ҳақиқат вазнро илова мекунам ин ҷиддӣ аст чун тахмина даври дуюмро ан ҳамин тамринро иҷро мекунад ва баъдан бо ан ҳамин гантелчаҳои хурд қоматро рост карда ба самти қафо яъне кашиш ҳаракат мекунем. Манам хеле як бурҷа шумо скан кардам, сканирование кардам тамома. Яъне ман чӣ гуфтан мехоҳам вақте ки машқ мекунӣ, розӣ шавед бо гуфтаи ман. Ва вақте ки як муддат машқ мекунӣ, баданат худаш сӯхта мекунад. Яъне ба кадом ано худаш мегӯяд ки темам ба ин вазна, темам ба машқ кун. Аҳсан, ман шумо чӣ хел маро пайхас кардед ки баъди барнома масалан 2 рӯз 3 рӯз то як моҳ масалан аз хоб хистам шуд. Баромад. Омадрост албатта Таҳмина Раҷабова, қаҳрамони ҷаҳон оид ба теквондо ВТ аввалин маротиба дар чемпионати ҷаҳон дар вазни 69 килограмм 70 килограмм муқобили Эрнест Уйгул аз кишвари Хингӯй бале рақобат мекунад. мо мисли яъне ба ҳамчун шораҳи сабқати Таҳмина Ниёзова. Вазна шумо чанд каде? 150 кило каде? Ман чу не дарҷа. Не исте. Аз фикр мекунам то 120 кило шуд. Қафиде. Чу то? Асан. Саломат бошед. Ман бинед ҳам шораҳӣ кардам. ҷараёни сабқати шуморо бо рақибатум аз кишвари Таиланд. Чӣ хел роҳат кардам. Ҳамин хел амин вазна бардоштам. Қрап. Як роҳати дигар. Як роҳати дигар. Рафте. Шумо гиред маромад. Хуб, аз самти пеш ва самти қафо ҳаракат мекунед. Албатта каме қоматро хам мекунед ва иҷро мекунед. Меравем. 1, 2, 3. ҳаракат ба самти пеш. Албатта. Яъне ба бандҳои бозуи даст дохил. Албатта. Аҳсан. Ҳамин 10 ё 12 маротиба ҳаракат мекунем. Не, аккурант яъне шумо рост намешавад ки то шумо. Не, ҳеҷ гап нест. ҳаракати шумо хуб аст. Ин яъне мисли чобуку чолокии шумо фикр мекунам кифоя аст. Таҳмина биед ба ман тед, ман ба замин мегузорам. Чӣ худтон ҳис мекунед? Хеле хуб. Хуб аст. Мегӯни азиз акнун мегузорем ба тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан. бо мо бошед, шабакаи моро тарк накунед. хуб, акун мегӯни азиз, тамрини навбатӣ аст. Ин тамрини оддӣ аст. Яъне мо тамрини аввалро ҷо кардем барои мушакҳои китфҳо, яъне мушакҳои тахтапӯш ва ҳамакнун мегузорем ба тамринҳои дуюми барномаи варзиши қавитан. ҳамин омода ҳастед? нишон диҳед? омода ҳастед? ҳеҷ гап нест. яъне ин чӣ хел аст? масалан ман 1, 2 ҳаракат мекунам. яъне шумо бояд пай дар пай, зина ба зина ҳамин тамринҳои оддиро яъне ба хотиратон сабт кунеду баъдан масалан зуд иҷро кардан мегирем. омода ҳастед? меравем. дастро бардошта 1, зунро бардошта 1, 2. албатта ҳаракат мекунем. Оддӣ. бале. Таҳмина Раҷабова. ҳаракат мекунем. ин мислеки ман мислеки тамрини обуто бурда истодам. Таҳмина Раҷаб. Абдураби Равизода. хуб. албатта ҳаракат мекунем. медонӣ Абдураби чӣ гуфтан мехоҳам? ман ҳар саҳар ҳар субҳ аллакай қоида шудаги аст тамрини гимнастика, яъне ки растяжка мекунам. акнун таъминам биёед идома медиҳем, чунки он як қисми тамрини мо буд. акнун боз яъне 1, 2, 3 мегузорем ба дигараш, яъне бозуҳои дастро ҳаракат мекунем. омода бошед, меравем. аввал ҳасан 1, 2, 3 ҳаракат мекунем. албатта акнун таъмина дар ҷои меистему ҳаракати оринҷҳои даст. 1, 2. намешавад инҷа шехелӣ кунем? мешавад, конечно, мешавад. биед меравем. як ҷоя. 1. рафтем. 1, 2, 3. дубора мекунем. рафтем. 1, 2, 3, 4. аҳсан. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. ҳамин хел дӯст медорам ҳамин намуди мағз.
гимнастика. албатта гимнастика, акробатика. Як той дигар таҳминам каме ба зунуқат нишаста, нишаста дастуру ба ин тараф. Ба зунуқат нишаста дастуру ба ин тараф ҳаракат мекунед. Муда бошед. Як, ду се мерем. Ба он тараф. Ҳаракат. Албатта. Ду. Як, ду. Як, ду. ман гуфтам ақаллан 10 таи мекунем ба 10 таи. Абед мехоҳем бикунем. 4 маротиба иҷро мекунем. 4 маротиба хоб рафт. Миравем. Як, ду, се. Як, ду, се, 4. Як, ду, се, 4. Як, ду, се, 4. Акун аз шумо. Як, ду, се, 4. Як, ду, се, 4. Миравем. Як, ду, се, 4. Як бургер ҷо мекунем. Бисёр олӣ. хотираашон қавӣ будааст. Дар ҳақиқат тахминан шумо акун барои осон аст бароям охир. Осон аст. Ин осон аст, хеле осон аст. Ман шуморо нақл мекунам аз як рӯзи қиссаи субҳи ман. Соати 6 саҳар мехезам, аз паи корҳои шахсии худам мешавам, ҳамон вазифаҳое ки дар пеши худам гузоштагӣ ҳастам. Халиҷон оли хоб аст. Хуб писари калонӣ дар шаҳри дига аст ва студент аст. яъне ки ман меравам тез пеши ҳамун газам, яъне ки мепазам, омода мекунам хӯроки вая, хӯроки худама. баъдан дар ҳолат гимнастикаи ман сар мешавад. агар ҳамин лаҳза халид хезад, гимнастика ба ҷанг ман мебурам, вай болои ман мебурад, усурав ман гимнастика мекунам, вай болои ман мебурад. хубтараш вақте ки вай хоб аст, баъзе вақт мешавад ки саҳар барвақт мехезад. хоб аст, ҳамин субҳи ман аз ҳамин чизо оғоз мешавад. барои ҳамин ман мегӯям ки ҳозир мо ин корое ки карда истодаем бароям хеле осон аст, чун ҳар саҳар ҳамин чиз дар ҳаёти зиндагии ман аст. баъд ман як чизро дӯст медорам. ман мехоҳам ки ҳар як зани тоҷик ҳамин чизро барои худаш истифода барад. лимфатическая система аз қисми аввали рӯз агар шумо ҳамина запуск диҳед, ҳамон нуқтачаи тугмачае ки телевизора гирён мекунем ку запуск медиҳем, агар ҳамона шумо бо ман розӣ мешавед. албатта шумо чизо медонед, ин чизо барои бинандао аст, барои албатта ман бо диққат гӯш кардаст ки ин рост аст ё не. ва агар шумо асуби содиқ лимфатически системаи худатона запуск диҳед ки кор кунад, як рӯзи дарози шумо то шаб олӣ мегузарад. масалан ман аз ҳама дӯст дошта упражненияи дохли таракан аст. дохли тараканату медонӣ, дасто боло, почо боло. масалан як таракан мемурад ку лингак зада ванаха меисад ку. ин махфӣ буд. не, дар ҳақиқат мана интернета занед, ҳамин ютуба занед, упражнения дохли таракан мебурад. дасто боло, почо боло, анамна таконда меистед, баъд дам мегиред, таконда меистед, дам мегиред. якҷоя почаву даст, худатон ба пушт хоб. ҳамин гуна запуск лимфатическая система, это ман бо забони русӣ мерам. дар як рӯзи дароз барои шумо анам хел. медонед ман камтар табассум кардам, ханда омад ба кадом худ. шумо имаси ки системаро гуфтед, аммо бинанда пульт гуфтед. ман фикр кардам бинанда фикр кардам пультро аз куҷо меоем ки пахш кунем ин системаро то бинем. яъне телевизора вақте ки шумо гирён мекунед, пулта мегирад, кнопкаи запускам ҳеҷиқад ку. аммо албатта таҳминан ҷавоба доир ба ҳамон лаҳзаи рӯҳбаландӣ инсонро яъне мушаххас муфассал карда ба шумо фаҳмуданд ки асуби содиқ агар шумо омода бошеду пулти телевизор не, яъне пулти худатонро албатта дар назар ман надоштам, вале шумо албатта яъне худатонро болида гардонеду тамрини пагойзиро иҷро кунед. ин барои шумо як рӯҳбаландӣ аст, як ба истилоҳ зарядка. яъне масалан велосипед дар ҳолати хоб фақат ба тахтапӯш хобию ба ҳолати велосипеда мегиред. масалан ана ҳамин масалан макибар ба истилоҳ мегӯянд ана ҳамин зарбаҳо омода бошед. як биёед самаш кардаги не ҳам теквондо ба медавад. ин чӣ гап? биёед қапед яду таза бокс теквондо ман нафаҳмидам. инам аш аз ҳамун давраҳо ман аст. бисёр мехоҳам ки таҳмина раҷабова дар барои чӣ ин фикр пайдо шуд. вақте зарбаи дастро одатан бинед шахси оддӣ масалан дар бокс агар китф то бо охир наравад, ин ки мушаки даст дуруст наравад, ҳаракат наравад, яъне маълум аст зарба намешавад. шумо ки задед, ман бисёр мехоҳам ки шумо бояд ба зудӣ дар филми бисёр як қавӣ ширкат вардед. зани
ҷасур. Ҳамин аст? Ма мисли Анҷелина Ҷоли як филм дорад ку? Албатта, чароне? Барои чӣ? Раҳмат. Барои чӣ? Чӣ буд номи ҳамун филмаш? Лара Крофт. Лара Крофт, Тамина Раҷабова. Маҳорати ҳаракатҳои варзишӣ шумо бисёр олӣ аст. Инро идома додан иҷро кардан айни муддао аст тахминан. Ҳар як давр вақти худаша дорад. Вақти гузашт дигар медони аҷоибиш дар чи аз як хотира пеши рӯям омад. Иҷозат аст гап занам? Беташбиш. бубинед ки вақте ки ман дар шаҳри Москав дохил шудам ба донишгоҳи ВГИК, ба ҳампайваст боз дохил шудам ба шовушкола Останкино ва дар як Москваи калон, худатон медонед чӣ хел калон аст, аз саҳар хеста машқ кардан, дарс рафтан, аз як дарс бо дарси дигар рафтан, шаб хона баргашта омадан, ин ҳам як чӣ қадар бояд ки қавӣ ирода бошӣ ки ҳам чиза ба роҳ монид. Ва вақте ки ман гузаштам ба шаҳри Москва зиндагикунӣ дохил шудам, пеши ман як вазифаи муҳим меистод: машқ. ва аз хона то як ҷои машқ рафтан, азбаски Москва калон аст, вақт талаб мекунад. лекин дар зиндагии ман ҳамин чиз мондагӣ буд. ҳатто подписчикони ман медонанд, яъне ки дар Москав ман мегузоштам дар сторизоям. аввал саҳари ман сар мешуд, субҳи ман сар мешуд кори хона, баъдан машқ, баъди машқ соати 2 шовушкола Останкино, аз он ҷо мебаромадам донишгоҳи ВГИК соати 6 бегоҳ, ҳамун ҷо ягон хӯрок мехӯрдам, дар ҳамун кафеаш мехӯрдам, дарса давом медодам, баъдан меомадам хона. дар бори чӣ гуфтан мехоҳам? он не ки ман таъриф карда истодаам ки бубинед ман чӣ хел, не, яъне ки вақте ки ту қавӣ ирода ҳастӣ, фарқ надорад кадом давлат ҳастӣ, бо чӣ кор машғул ҳастӣ, барои машқ вақт пайдо мекунӣ, чун медонӣ ки саломатият аз пишти ҳамин вобастагӣ дорад. албатта тамина бисёр олӣ. агар он шахси касбӣ ҳирфаӣ ба кори худ ӯ бояд ифшо кунад, ӯ бояд фикри худро, андешаи худро доир ба ҳамин ҳаракатҳо амалҳо гап занад. тахмина як маротиба дигар ҳамин ҳаракатро ҷо мекунем. ай гап грех тестам ҳамин накунам. ҳамин қадар ман кӯшиш мекунам ки шумо ин тараф кашам тамрин ҷо кунем. лекин дар охир баъд вақти як мегӯям, масалан якҷо бо ҳаракатҳои пойҳо серия зарбаҳо, яъне силсила зарбаҳоро якҷо иҷро мекунем. мутавассит аввал 4 маротибагӣ ан ҳамун тамринро як ду давр иҷро мекунем. дуюм давр 1 2 3 меравем. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 приседания 1 2 1 2 3 4 3 4 3 4 3 чумчуқ парид моносед меравем 1 2 инаш чӣ хел буд бо пойҳо бо дасту ҳаракат ба пеш дар як ҷо истода асан бале аз самти пойҳо метавонед ҳаракат кунед мисли бокс. пеш шуд ранги мультик шиде. ин бисёр хуб аст. дар бокс масалан ман тамринҳоро аз як навъи варзиш не аз чанд навъҳои варзиши мисолан ҷамъ оварда ҳаракат, ин масалан ҳаракатҳои бокс аз самти пеш ки шумо зарба зад ба ҳамин хотир ман хостам ки инро бакунед. раҳмат. хуб акун мегӯем азиз каме таваққуф мекунем ва баъдан мегузорем ба тамрини боз навбатӣ. хуб ягони азиз, ин тамрини охирон аст, варзиши қавитан ҳамроҳи Тамина Раҷабова. мо чӣ кор мекунем? яъне оҳиста ҳамин гуна аз боло ба поён рафта то ба назди тӯб ва 1 2 3 4 1 2 3 4 аз ҷои бу оҳиста ҳамин гуна чӣ кор мекунем? то қафо то ҷои худ бармехезем. албатта 2 3 4 аҳсан. баъдан боз оҳиста аз ҳамин ҳолат бардошта оҳиста то ба охир яъне мехезем. бисёр хуб. яъне мо каме дуртар меистем, каме дуртар, чун барои мо хуб мувофиқ шавад. умода бошед мо 1-2 давр иҷро мекунем, баъдан боз ҳамроҳи Тамина Раҷабова суҳбат мекунем. умода бошед, шумо умода ҳастед, ин тамрин иҷро мекунем бо ҳисоб 1 2 3 тахмина оҳиста ҳаракат оҳиста менишинем ва ба назди ту пойҳоро 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 кифоя фикр мекунам бояд оҳиста самти қафо аз ҷои бармехезем. ин бояд ҳолате шавад ки
тахминан хеста натон. хеста натон. Бале. Ман алка фаҳмидам ки вазн ба нагрузка ба пойҳо бештар ҳастанд. Як бор дигар ҷур мекунем. Каме қафотар кун. Каме қафотар. Ба шумо каме қафотар. Майли хай, ҳама каса назд. Не. Наровед куҷо меравед шумо? Шуд. Меравем 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 то ба охир мешинем. Оста тахминан ҳаракат мекунем. Бале, меравем. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ва бо ҳамин аз ҷои мехезем тахминан. Оҳиста. Не, давомаш чӣ? Давомаш пура мехезед. Оҳиста, албатта. Ва мудастед. Меравем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мегузорем, меравем. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Кифоя. Оҳиста менишинем. Тахминан оҳиста менишинем. Албатта чӯбро мегирем. якташа? Бале, ман фикрам паришон шуд. Мудастед тахминан. Хуб. Як дастро гузоред. Албатта хомадрост меравед. Оҳиста. Албатта. Шумо аввал муроз. Меравед 1, албатта. 2, албатта. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Монед. Гузоред. Иваз мекунем дастро. Иваз мекунем, меравем. 1, 2. Иваз мекунем. 3. Акун доред. Каме пойро мебард. Албатта. Сахт. Албатта анамин. Ба самт ҳаракат мекунед албатта. Бале, бояд. Анамин, меравем. 1, 2. ин барои мувозинатро хуб нигоҳ доштан аст. хоб ман фаҳмидам корпус, яъне корпус бояд мустаҳкам бошад. Албатта. Шумо аллакай дарк кардед. Бале. Меравем. Ин тараф. Мисли мо дар баҳр шино дорем. албатта вақте ки чӯба бо як касе дигар контрол мекунад, чун вазни шумо дигар аст, кашиш дигар аст, аз ман дигар аст, албатта ки як нафари дигае ки чӯбро қапидаги аст, ҳолаташ дигар мешавад. махсусан кардаед. яъне ман фаҳмидам ин хуб аст барои корпуса мустаҳкам кардан. албатта фаҳмидам. меравем як бор дигар. Як мо дар баҳр шино карда истодаем ба уқёнуси ором. албатта. Кифоя. ин медонед маҳаки асосиаш дар чӣ буд? Масалан вақте мо дар дастаи якачин тамрин мекардем, 2 нафар не, мо то 15-20 нафар анам ки медоштем. Нафаре ки ба пушт агар меафтид, ӯ аз масалан ҳамин иҷрои тамрин канор мешуд. Мо то 1 нафар ҳатто рафта то 1 нафар мемондем, то 2 нафар. ҳамоне ки қавӣ вая, бале ҳамон корпус, яъне мувозинатро балансро хуб нигоҳ медорад, то бо охир мисане хеле шумо қайд кардед барои бонувони мо, хонавони модарони мо, яъне барои баданро солим нигоҳ доштан тамрин зарур аст. ман бисёр аспсавориро дӯст медорам. барои шумо қавӣ доштеду масалан он қадар ҳоли қавӣ надоштам, ба хотири ки ман нав ба худ омада истодам баъди вазни фил медонед, 120 кило фил. ман бисёр сари худам хандидана дӯст медорам ва ин ҳам хуб аст барои саломатӣ, барои хушҳолӣ, барои таби волида. вақте ки дар болои худат хандида метавонӣ. вақте ки ман фарбе будам, субҳ ба ҷои чойхӯрӣ кухнӣ медаромадам, гуфтам ки як тараф иста фил омада истай. ҳами хонангиҳо механдидан, гуфтам ха ҳеҷ гап неёзирам, хеле давр аст, ман таваллуд кардаги ҳастам. худ чун шумо ки худ шахси зиндадил ҳастед, ҳамин хотир ҳам худро шӯхӣ мекунед, ҳам дигаронро. тахминан инҷо медонед, ман махсусан нагузоштам, рости гап. вақте ин тамринро мо ҳаракат, ҳадафи ман дигар буд, лекин ман як фикр кардам, биёд қайд ман як бор ҳамин тамринро гузорам. шумо яъне худро гум накардед, рости гап. яъне нобаста аз оне ки ба гуфти шумо ки ҳолу формаи варзиши бале, ман аз худам розӣ нестам, вале ман нав лекин бинед мувозинатро хуб нигоҳ доштед. ман бисёр мехостам бипурсам ки шумо дар ҳамин филмҳоятон, нақшофариятон бештар аз кадом навъи варзиш усулҳо ва амалҳоро истифода бурдаед ва ё набурдаед? махфӣ набошад. не нашуд аз ҳоли филме ки ман дар он ҳамин усулҳои ягон хел варзишгариро истифода бурдагӣ бошам. яъне ман бозӣ накардам қаҳрамонее ки варзишгар бошад.
аммо дар худи ҳамин чаро чунки ин савол шояд ба ман набошад, шояд ба ҳамон нафароне ки филмноманавис ҳастанд ба ҳамоно ҳаст. Чунки то ҳол ман нагирифтам ба дастам як филмномаеро ки сценарие ки дар бораи варзишгар бошад, зан масалан гап дар сари ман меравад, актриса актёр не, вале ки ман ҳамона гираму иҷро кунам. Баъд ногуфта намонад, агарам филм пайдо шавад, шумо медонед ки бояд طول 2 ماه 3 ماه برای همون نقش آفریدن، همون قهرمان شدن اکتور یا اکتریسا باید آمادگی سازد. این کاری شوخی نیست. برای چه فیلم‌های گالیوود اینقدر قوی هستند ولی اونها مهنت میکنن سر همون قهرماناشون. نه البته یگانه همین چیزی که شاید من استفاده بردم از ورزش یاد گرفتگیم همین اسب سواری است. خلاص دیگه. تامین اینجوری شبهه نیست. من فکر میکنم که شما یعنی حرکتی فوق‌العاده دارید. من فکر میکنم که این حالت و این عمل‌ها رو شما باید حتما یعنی در یعنی عمل تطبیق کنید، اجرا کنید. ادامتی هم که باز هم بله البته چون سال‌ها میگذرن بعد باز مشکل‌تر میشه. یعنی وقت هست، امکانیت هست، یعنی حالا امکانیت هست. حالا امکانیت هست، همین قدر امکانیت هست. چی گفتن میخواهم؟ من گفتن میخوام که یک زن حتما بعد از 35 در آمدنش باید یک طفل دیگه به دنیا آورد. مثلا من چی گفتن میخوام؟ من 2 پسر کلانی خالق استودنت، دویم خردکک. همین پسر خردکک نمیموند من که من براحت در یک جا شینم. یعنی من برابرش میدوم، میتازم، نگاه و بین میکنم و همین چیز نمیموند من که من حس کنم که من الکی با 40 در اومده ایستادم یا اینکه در این هم زیادتر. ورزش اندیشه رو تحریک میدهد، تفکر رو قوی میبخشد، جسم رو سالم میگرداند. برای جسم سالم نیرو و نیروی سازنده لازم میاد. شما با این فکرها راضی هستید؟ البته راضی هستم. با اگر در همین فکرها پیوست کنیم правильное питание، همین چیزها رو و خیلی نسل سالم نه آنه که باز ما طفل‌های سالم ها خودمون سالمانیم، ما هم نسل هستیم، نسل همین ملت. دوستان عزیز، ما اکنون در برنامه ورزش کردن 2 مربی، 2 کارشناس، 2 متخصص، دیتولوگ البته، غذاشناس، نوتریسیولوگ، دکتر البته، مربی. خواه من باشم، خواه تخمین مرحمت زنگ زنید، تماس گیرید، چی باید کرد، دو با مثلا خراب شوید، دو با وزن گیری، دو با مثلا خوراکوری، غذا و دیگر مسئله هم. و حتی دو با کورس هایی که من گذرانده استادم. البته میگن عزیز مرحمت، شما خود شاهد هستید. اکنون میگن عزیز، ما همراهی تخمین آهسته از جوی برمیخیزیم. خب من همچون زن میخیزم. البته چون تخمین با 1006 تا در خونه. به نهایت براحت 6 تا. شو فیلمگران دیگر تمرین البته دیگر تمرین ها نیستن، چون اگه عزیز این پیشتر تمرین اخرون برنامه ورزش کاپیتان بود و با ما بودن در مهمانی برنامه ورزش کاپیتان ژورنالیست، ناطق و هنرپیشه شناخته جمهوری کارگردان تخمینه رجبова در برنامه شرکت ورزیدن و من با شما عبدالربی ربیزاده روی برنامه کاپیتان و تخمینه در اینجا برنامه رو به انجام میرسونیم. با شما تن صحت، خانه آباد، سری بلند، نیرومندی، ترغیبگر طرز حیاتی سالم باشید. اگر تخمین سخنی داشته باشند با همین برنامه رو به انجام میرسونیم. البته سخنی دارم. از همه پیش گفتن میخوام تشکر به تلویزیون ورزش برای دعوت به این برنامه. تشکر به شما که اینقدر وقتی ما رو خوش گذراندید. تشکر به همه اون نفرانی که در پس کادر شیشتگی هستند. قوی اراده بودن امروز در جامعه امروزه بسیار هم مفید و مهم است. عبدالربی برای شما پیشروی بردباری. تشکر زیاد. تامین‌دار هستم. بینندگان عزیز، تا برنامه دیگری شو برنامه ورزش کاپیتان شبکه ما رو ترک نکنید، همراهی ما باشید. خیر.